салом алейкум мардуми шариф тоҷикистон, умедворам хуб ҳастед. ба nom муҷоҳидо, имрӯз бо як бор дигар доказатон мекунем ки шумо фоҳишҳои Америка биден и мемонед. дар рӯи экран проекти президенти США-ро дидесен, ояндаи Ғаза. ин пабугаи ҳамат мешиносед. то 10 апрел бояд $3.5 миллиард бояд пул ҷудо шавад. имрӯз шумо такаришо, проституткои США, террористо, ба ном муҷоҳидо, ба ном мусулмоно, козёло, мразо, динфурӯшо, паданато ай пишти шумо мо Ғаза райдис додем. шумо чико кардесен? зури шумо фақат ба байрақи як давлати исломӣ, зури шумо ба суратҳои лидерои ислом мераса ки дар метинед, тай по мекунед. но вақт соатш мешава, шумо ҷавоб метиҳед. крисои Америка. имрӯз вазъияти клоуни президенти Турсия безеб аст ку лидертон. ранги саг меҷакид ку. барои чӣ намебурен гап занед? ин козёле ки дар рӯи экран дидесен ба саволи мо ҷавоб дод ки бисёриёт гуфтесен ки чӣ ба шумо Ғазаро ёрдам намекунед, зидди душмани ислом Израил ба рӯца намебаред. не, мо хел нагуфтем. мо мусулмонои хел мо нагуфтем. як сол пеш шумо отпушнию проституткои США, модели США, мразо, плевать хочу на вас. ба ном муҷоҳидо, такаришо. дод мезадем ки моро бывший президенти Сурия Башар Асад иҷозат намедиҳад ки мо бирем Ғазаро ёрдам дидем. имрӯз власт дар дасти шумо аст, террористо. ба ном мухолифо, ба ном муҷоҳидо. наъзат ёб. наъзат бывший надорем. мо намегӯем ки шумо бирен бароца барен, зури шумо намераса. мо гуфтесем ки чӣ ба намерен границаи Сурия ва Израил ки 10 километр мондагӣ аст то пойтахти Сурияро. мо шуморо гуфтесем ки бирен ай территорияи Сурия дафт кунед Израила. мо 100 сола зидди Израил бароца бурда наметонем то вақте ки ягон лидери исломӣ ранги худорамадӣ, шери худо Муаммар Каддафӣ то агар пайдо нашава, дисмо ҳечи намеяд. то вақте ки як лидери хуб дар Арабский Сауд пайдо нашава, дисмо ҳечи намеяд. соф продажный намад. мефаҳмед? ранги президенти Турсия собака клоун, натовский шулуха. имрӯз вазъияти безеб аст. худо задаш. ба ном муҷоҳидо. вақт соатш мешава, шумо ҷавоб медиҳед. мо бояд мусулмоно аввал шуморо нобуд кунем, мразо. баъд зидди душмани ислом бароса бурда накунем, именно зидди Израил. мо бармегардонем Ғазаро. но 100 сола дисмо ҳечи намеяд. мо лидери исломӣ надорем дар Арабский Сауд. ҳастанд арабое ки имрӯз сагбозӣ доранд, ставкабозӣ доранд ки дар ислом ставка ҳаром аст. любой кора кардесанд. любой кора. сад афсӯс. сад афсӯс. ба ном муҷоҳидо. бирен аз территорияи Сурия душманони ислома сир кунем. агар шумо муҷоҳид бошед. мо медонем ки шумо ҳамат продажни США ҳастед. я вас проклинаю. шумо шлюха ҳастед. проституткои Америка. марг ба шумо. ман намедонам дини шумо чӣ аст. козёло. плевать просто. и точка.